салом алайкум дӯстон, бардорома тамошобини ҳамашаи канали мо. Дӯстони азиз, ҳамакаса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчанд намуди мошинҳои нав-навро ба навор гирифтем, ки пешкаши шумо мегардонем. Дӯстони азиз, касоне ки нав ба канал медарон, меҳмон ҳастанд, аз ҳаматон хоҳиш обуна шавед ва подписатсия кунед, лайк монданро фаромӯш накунед, зангонаи каналро пахш кунед, зеро ин ки аз видеоҳои нави мо ҳама рӯза дӯстон бохабар бошед. дӯстони азиз, касоне ки мошин, хона, замин, квартира умуман чӣ маҳсулоте дошта бошед, ҳатман дар номерҳои рӯи экран буда муроҷиат кунед. Дар номерҳои ватсаи мо барои реклама сурати маълумоташро равон кунед. Иншоаллоҳ мо дар навори оянда реклама мекунем. дӯстони азиз, дастгирии канали моро фаромӯш накунед. Дастгирии шумо пешравии канали мост. тамошои бо фароғат наворро то охир тамошо кунед, лайк монданро фаромӯш накунед. дӯстони азиз, мо ба шумо як ширкати боварнок тавсия медиҳем. Ширкати Сабр Экспресс мебошад, ки тӯли чанд сол таҷрибаи корӣ дорад. мошинаҳояш мошинҳои замонавӣ комфорт мебошад. ширкати боварнок аз дӯстони азиз, аз номи канали мо Насим Деҷа салом ҳастем. иншоаллоҳ ки бо мошинҳои хубу замонавӣ мегирад, мебардорад. 24 соат алоқа кунед, иншоаллоҳ ки дар хизмати шумо аст. марҳамат дӯстон, ба ҳаматон роҳи сафед. худованд нигаҳбонтон бошад. ширкати Сабр Экспресс дар хизмати мо ва шумост. дӯстони азиз, якумин эълони мо дар навор имза якто хонаи фурӯшӣ равон кардам. 15 сотик замина, 3 дар хона бо ҳамроҳаш кухни, аловхона, ҳамом, ҳоҷатхона, ҳамаш ремонтҳои замонавӣ кардагӣ. ҳолатиш беҳтарин. нархи хона дӯстони азиз 300 000 сомонӣ мегӯяд. ҳолатиш беҳтарин. қарор дорад дар ноҳияи Ёвон дӯстон аз 300 000 сомон бо савдо мешавад. хона дӯстони азиз мегӯяд дар наздикиш мақсад ки ана масҷид ҳастай, хулоса мактаб, мағозаи хеле чизо ҳастай. оби свет мушкилӣ надорад. пасияни мақсад меояд. марҳамат дӯстони азиз, ҳамин маълумоти пурра аниқтари хонаро аз худи соҳибаш пурсида шавед. телефонҳо барои тамос, номерҳои ватсапш монага дӯстон. марҳамат, занг бизанед, маълумоти аниқи хонаро аз худи соҳибаш дастрас кунед. дӯстони азиз, мегузарем ба якумин каравани фурӯшии мо Opel Astra F караванҳои простой. соли баромадиш 1996, соли объём моторш 1.6, коробка передач механика, сӯзишворияш газ бензин. мошин дар ҳолати хуби техникӣ бардора қарор дорад ва қарор дорад дар ноҳияи 5. нархи мошин 20 000 сомонӣ. хулоса дигар як тимаga арзон намешавад. страшный сум дар корай. ба курси миллат дӯстони азиз 178 000 рубли русӣ мешавад. телефонҳо барои тамос, номерҳои ватсапаш монагиад дӯстон. мошин мега краска талабай. хулоса ягон дарди ғам дигар надорад. на хаду завод мешавад. ягон мушкилӣ дӯстон надорад. марҳамат, занг бизанед, маълумоти пурра ва аниқтарашро аз худи соҳибаш дастрас кунед. дӯстони азиз, дуюмин каравани фурӯшии мо каравани простой қарор дорад дар шаҳри Душанбе. соли баромадиш 1994, объём моторш 1.6, коробка передач механика, сӯзишворияш бензини газ. мошин дар ҳолати хуби техникӣ бардора қарор дорад ва қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 25 000 сомонӣ. ба курси имза дӯстон 223 000 рубл мешавад. ҳолатиш беҳтарин, балонои 80%, на хаду завод мешавад. марҳамат дӯстони азиз, занг бизанед, маълумоти пурра ва аниқтари мошинро аз худи соҳибаш дастрас кунед. мегузарем ба чорумин мошини фурӯшии дӯстони азиз Opel Astra F караван. соли баромадиш 1997, объём моторш 1.6, коробка передач механика, сӯзишворияш бензини газ. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад ва қарор дорад дар шаҳри Душанбе. 4 та балон нав, дискҳои простой. нархи мошин 42 000 сомонӣ. ба курси имза дӯстон 375 000 рубли русӣ мешавад. телефонҳо барои тамос 918 68 0331. ба ҳамин рақамҳо занг бизанед, бардор маълумоти пурра ва аниқтарашро аз худи соҳибаш пурсон шавед.
дӯстон назди касоне ки ягон чи барои фурӯш ва реклама кардан дошта бошед, мошин, хона, замин, квартира ё ки ягон техника, ягон маҳсулот дошта бошед, номерҳои мо дар аввали видео модагай. Марҳамат дӯстон, дар WhatsApp муроҷиат кунед, иншоаллоҳ мо рекламаш мекунем бо хости Аллоҳ. Дастгирия дӯстон азиз, мисли ҳар вақта фаромӯш накунед, обязательно лайкотон бимонед ва комментарии беҳтарин нависед. Комментарии шумо чанд қайки масъал бисёр шуд дӯстони азиз, ҳамқадар бо коммент ҳамқадар видеои мо паҳн мешавад. Аз ҳаматон хоҳиш комментарие бинависед, насинтиҷа ба пеҷ бинависед, мақсад чӣ хеле ки мошин мехоҳед ҳатман дар комментария бинависед. мо иншоаллоҳ ки пешкашатон мегардонем. Opel Caravani простой дӯстони азиз, соли баробар 1992, объем моторш 1.6, коробка передач механика, сӯзишворияш бензини газ. мошин дар ҳолати хуби техникӣ бардор қарор дорад. Нарх ҳаду завод мешавад, қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошина дӯстон 18 000 сомонӣ мега. ба курси имзо бигирем 160 000 рубл мешавад дӯстон. телефонҳо барои тамос дар экранои шумо. марҳамат дӯстон, занг бизанед, маълумоти аниқи мошинро аз худи соҳибаш дастрас кунед. мегузарем ба шашумин мошини фурӯшии дӯстон, Opel Astra F Caravan. соли баромадаш 1992, объем моторш 1.6, коробка передач механика, сӯзишворияш бензини газ. мошин дӯстон мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 та баллони 80%, дискҳои простой ва калпакош нав дӯстон. 4 та калпаки нав. техосмотрш 1 сола, қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошина дӯстон 25 000 сомонӣ мега. боз муомила дорад. марҳамат дӯстон, занг бизанед, маълумоти аниқи мошинро аз худашон дастрас кунед. бародари тоҷикмон интернет-магазин дорад ки беҳтарин чизҳо ҳастанд. болгарка, набори ключ, шурупавёр бародора, ҳама намуди чизҳо ҳастанд. беҳтарин чизҳо бародор ҳастанд. сварочный аппарат ҳам аст. агар ба шумо чӣ хеле ки мақсад асбоб даркортон бошад, ҳатман дар омада дар WhatsApp-ашон нависед. иншоаллоҳ ки пешкаши кофта ёфта пешкаши шумо мегардонад. доставка ба тамоми шаҳрҳои Россия бардора бесплатни ҳаста. ройгон касоне ки агар аз номи канали мо салом расонанд, бесплатни бародор ҳастанд ва скидкаи хуб мекунад. дӯстони азиз, агар ба шумо ба Тоҷикистон даркортон бошад, Тоҷикистонам рой мекунад бародоро, ба тамоми шаҳрҳо ноҳияҳош рой мекунад. занг бизанед бародоро. мегӯям ба ҳафтумин мошини фурӯшӣ. ҳафтумин мошини фурӯшӣ мо дӯстони азиз Caravani простой ҳаста. соли баромадаш 1995, объем моторш 1.6, коробка передач механикаи, сӯзишворияш бошад бензини газ. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад ва қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 26 000 сомонӣ. ба курси имзо бигирем 232 000 рубл мешавад дӯстон. телефонҳо барои тамос 934 45 12 65. ба ҳамин рақамҳо занг бизанед бародорам, маълумоти аниқи мошинро аз худи соҳибаш пурсон шавед. дӯстон азиз, лайкҳоро бимонед, лайкҳои шумо дастгирии шумо пешравии канали мо мебошад. обязательно дӯстони азиз, лайкҳоро бимонед. иншоаллоҳ ки мо ҳамаза видеоҳои беҳтарина барои шумо пешкаш мекунем. ва чӣ хеле ки мошин мехоҳед, ҳатман дар комментария бинависед, мо пешкашатон мегардонем. мегузарем дӯстони азиз ба ҳаштумин мошини фурӯшии мо Caravani простой. соли баромадаш 1993, объем моторш 1.6, коробка передачи механика, сӯзишворияш бензини газ. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад ва қарор дорад дар шаҳри Душанбе дӯстон. нархи мошин 25 000 сомонӣ. ба курси имзо бигирем 223 000 рубл мешавад дӯстон. 4 та баллони нав, дискҳои простой, калпакош навзадагӣ, ҳолатиш беҳтарин, салон тоза дӯстон. марҳамат дӯстони азиз, нархи мошин 25 000 сомонӣ. занг бизанед, маълумоти аниқи мошинро аз худи соҳибаш дастрас кунед. мегузарем ба нӯҳумин Caravani фурӯшии дӯстони азиз. соли баромадаш 1997, объем моторш 1.6, коробка передач механика, сӯзишворияш бензини газ. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад ва қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошина дӯстон 28 500 сомонӣ мега. ба курси имзо бигирем дӯстони азиз 254 000 рубл мешавад. салон
тоза бордро камтар каскатлабай ҳолатиш беҳтарин. Марҳамат дӯстони азизам, бизед маълумоти аниқи мошинро аз худи соҳибаш дастрас кунед. мегузарем ба даҳумин мошини фурӯши дӯстони азиз, Opel Astra F Caravan. соли баромадиш 1997, объем моторш 1.6, коробка передачи механика, сӯзишворияш бензини газ. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад ва нархи мошин 26000 сомонӣ ба курси имрӯза бигирем 232000 рубл мешавад дӯстон. Дискҳои шапалоқ ҳолаташ беҳтарин. Марҳамат дӯстони азиз, нархи мошин 26000 сомонӣ, солиш 97 балро. Марҳамат занг бизед, маълумоти аниқи мошинро аз худи соҳибаш пурсон шавед. Дӯстони азиз, мақсад ки ҳатман дар комментария фикри шумо ба мо зарур аст. Бинависед ки дар навори пага ё ки Astra ё ки седанро ё ин ки хатчбек ё ки Opel Astra G Caravanро ба навор бигирем. аз ҳамин се дарҷа дӯстони азиз кадмеш ки мақсад комментария бисёр ки гирифт, мо ҳамра иншоалло ки кофта ёфта бари шумо пешкаш мекунем. Мегӯем ба 11 мошини фурӯши дӯстони азиз, Opel Astra F Caravan. соли баромадиш 1992, объем моторш 1.6, коробка передачи механика, сӯзишворияш гази холӣ. Мошин дар ҳолати миёна дӯстон қарор дорад. хулоса нах хаду завод мешавад дӯстон. нархи мошин 16300 сомонӣ ба курси имза бигирем 145000 рубл мешавад дӯстон. марҳамат занг бизед, маълумоти аниқи мошинро аз худи соҳибаш дастрас кунед. мегузарем ба 12 мошини фурӯши дӯстони азиз, як то Opel Astra F Caravan простой ёфтем бо нархи арзон. соли баромадиш 1994, объем моторш 1.6, коробка передачи механика, сӯзишворияш бензини газ. Мошин дар ҳолати миёна қарор дорад ва нархи мошина дӯстон 15500 сомонӣ мега. хулоса мушкили дӯстони азиз, ҳамин треза ақибаш шикастага нест, нах хаду аҷзо заводӣ мешавад, ягон проблема надорад дӯстон. ба курси имза бигирем 138000 рубли русӣ мешавад. марҳамат дӯстон, занг бизед, номерҳо дар экран муроҷиат кунед, маълумоти аниқашро аз худи соҳибаш пурсон шавед. дӯстони азиз, худованд нигаҳбонтон бошад. раҳмати калон барои дастгиритон. дар паноҳи Аллоҳ бошем. видеои навро интизор шавед. худо нигаҳбон.